ҳозир мо 50 ба 50 май қак да пул кор накунем, қак пул да мо. Рост аст ки аз зан аллергия дорад? Тао. Взднути. Взбзнутый. Хеле хонданам метони калимата. Чеҳраи модарма. Чеҳраи модаратон. Бачаи зури не ки я айб дори, роста? Чӣ мега? Аҷаб замоне шидаи одам қадри хас надорад. ширкати софсавдо доруҳои ба намуди капсуларо пешниҳод мекунад ки барои баровардани риш, зиёд кардани мӯи сар, барои фарбе ё хароб шудан ё барои нест кардани кирм ба шумо кӯмак мерасонад. Агар шумо бемории пӯсти бадан доред ё дарди меъдаю безурётӣ, пас аз дории бетса, протеин ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар муддати 3 соат ба ҳамаи шаҳрҳои Федератсияи Русия ва дигар давлатҳо бошад аз 3 то 5 рӯз. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи канали Тоҷикон Груп муроҷиат намоед, ҳатман тахфиф ба даст меоред. салом дӯстони азиз, тамошобинони канали Тоҷикон Груп ва мо дар барномаи чеҳраи ошно қарор дорем ва шумо медонед ки албатта дар барномаи чеҳраи ошно нафарони оддӣ даъват намешаванд. Нафароне даъват мешаванд ки воқеан ҳам хушсухананд ва миёни мардум муаррифӣ шуданд. Ва ин лаҳза меҳмони барномаи навбатии мо ҳастанд репсаро, як нафари бисёр муваффақ, Суҳроб бо тахаллуси мастер сура. Шуморо хушомадед мегӯем. Чӣ хел шумо? Нағз? Хуб, беҳтарин. Биёед сараввал пеш аз он ки ҳамин бахшоро пешниҳод бикунем, аз 4 ҷумла фристайл барномаро оғоз кунем. Фристайл ма фристайлер нестам. беҳтарин. Хуб, чӣ метавонед пешниҳод кунед? Як чанд ҷумла. Якчанд ҷумла. Умуман дар бораи барномаи мо бошад шояд. Ака барномаи шуморо ман ҳамихе омадагиме ки намедонам чӣ барномае. Занг зад Меҳроҷ бародармон гуфт ки биёед як барнома дорем. Падром нафаҳмондагӣ нест. Аз репҳои худатон метавонед як тиша замзама кунед? Аз репҳои худам аҷаб замоне шидае ки одам қадри хас надорад. Дили мо сиёҳ шидае, меҳр ба ягон кас надорад. Бидак замоне ки ман зиқ мешидум дӯстум рава ҳозир парво надорум агар даниё чаппа шавад. Саломат бошед. Ташаккур. Анакнун барномаи мо аз 4 бахш иборат аст. Якум жоласавол, дуюм шакар ва занҷабил, сеюм саволҳои мантиқӣ ва чорум навошник. Албатта мо пасу пеш ин бахшҳоро пешниҳод мекунем. Ва барномаи мо аз дигар барномаҳо фарқ дорад. Албатта мо саволҳое барои шумо пешниҳод мекунем ки мумкин ҳаётиянд, душворанд, посух доданаш душвортар аст. ё ки кадом як саволе аст ки шояд намехоҳед посух бидиҳед, аммо маҷбуред ки дар ин барнома посух бидиҳед. шумо розӣ ҳастед? Бо ҳадди имкон кӯшиш мекунем. шумо ба ҳамин пешниҳодҳои мо розӣ ҳастед? Ҳа, кӯшиш мекунем ку. сар мекунем аз жоласавол. Жоласавол чӣ савол? Яъне саволҳои бисёрам ба қавле фаҳмо, душвор ва ҳамзамон барои фикр кардан, барои посух додан шояд камтар фикр ҳам кунем. Агар шумо намебудед дар боратон ягон нафар фикр мекард ба андешаи шумо? Не, ман намебудам ки фикр мекард. Шояд фикр намекарданд ки ҳамин гуна Суҳроб шояд ягон рӯз ба дунё меояд. фикр намекард. Саволи дигар. Чиро танҳо як маротиба дидед ва мехоҳед маротибаи дуюм бубинед? Чиро як маротиба шумо дидед ва мехоҳед ҳамон чиро маротибаи дуюм бубинед? Чеҳраи модарма. Чеҳраи модаратон. Вақте ки рафтанда вақте ғарибӣ мерафтанда чеҳраша дида будам. Баъд уже омадам дамуро мехостам як бор дига бинам ки натавонистам, имкон набуд. Саволи дигар. ҳоло чӣ гуна шахсе ки ҳастед, масалан чӣ гунае ки ҳастед, ҳамин гуна ҳоло ҳамин хел ба худатон писанд аст? Хислату характератон, масалан худатон, чеҳраатон умуман ҳамин хел ба худатон писанд аст? Бале, ман ба гапи ягон кас зиндагӣ намекунам. Чӣ хеле ки худам номаъқула меган, ҳаст одамое ки мисол мегӯянд ки грубия катагӣ мекунанд исусу, ман намедонам. Мумкин дар назари ягон кас ҳамин характери ма ба монанди катагӣ бошад. Ки дамаи хе нест. Ман ҳамин кадоме ба дили ман мувофиқа, мисол ҳамун
одамеро ки ман мефаҳмам ҳамон қатӣ мисол ман муомилаам хуб Хуб мешавад аст, кадоме ки нест мисол ман ҳамон одама чӣ мегӯянд ба забони хидмон ки пову давна метиҳем ки ҳамон одам мисол навшоти ман ягон чӣ сухан саволи дигар масалан хай мо медонем ки ҳама аз дунё мегузарад ҳама масалан мемирад ба қавле ба фикри шумо дар маросими ҷанозаатон мардум дар бораи шумо чӣ мегӯянд чӣ мегӯянд мегӯянд хай худо раҳмат кунад шо одами хай у дунёда реп мехонда ки худо у дунёша соф кунад мегӯянд ки дар ин дунё чӣ кори кард накард кард ҳамо дӯсто ака ҳамин гапа мегӯянд мегӯянд ки ба назари ислом мисол мусиқие ки мисол мо ҳастае ки мусиқие ки мо мехонем ака ира ишке исбот кардаги нестае ки ин мисол ҳаромае ҳалол буданша ҳамиқае ки ман ҳамиқае чия медонам барои худам ки чизеро ки бас роҳи ба оҳанг даровардед гӯш карданаш ҷоиз нест ба оҳанг не чизе ки мисол вай фарқ надорад ту чӣ намуд мекунӣ чизе ки одама ҳамин халқа ба раҳи рост мебара ӯ чи ҳаром нест ба мисол ба гуфтаи бузургое ки ман фаҳмидагиам аз оне ки дар ҳаётатон ҳамон корро накардед пушаймонед кадом корро накардед ки пушаймонед кадом корро накардам ки пушаймонам ягон кор ҳама корро кардам ҳама корро карда ҳамаша кардам ягон кори намондааст нокарда ки то ҳол пушаймонед ки ман ҳам корро кунам нест ин гуна саволи дигар қиматтарин сухане ки шумо шунидед то имрӯз аз забони кӣ буд қиматтарин сухан аз забони кӣ буд албатта қиматтарин сухан аз забони кӣ мешавад аз забони модар аз забони кӣ мешавад дигар чӣ кадом сухан будам сухане ки вақте то ҳастем ба қадмон бирасем баъди рафтанмон баъд пушаймон мешавину лекин мо нестем бале яъне ҳамин суханаш қиматтарин аст дар қиматтарин аст саволи дигар агар дар шумо як соли зиндагӣ боқӣ монда бошад шумо ҳамон як солро ба чӣ гуна корҳо мегузаронед тасаввур кунед ки масалан дар ҳаётатон танҳо як соли дигар аст баъд аз як сол шояд намедонам шумо нестед умуман дар ҳамон як сол чӣ кор мекардед шумо дар як сол чӣ кор мекардам кӯшиш мекардам ки дар ҳаёт чӣ мегӯям ба гуфтаи рӯзҳо правилно зиндагӣ кунам яъне дар роҳи дуруст бошед роҳи дуруст ҳозирам ака дар роҳи бади бад нестему дар роҳи хуби хубам нестем хуби хубам нестему кӯшиш мекунам ки дар роҳи рост бошем саволи навбатӣ саволи дигар ҳоло шумо барои пул хизмат мекунед ё пул дар хизмати шумо аст аввал барои чӣ аввал одамизод барои пул хизмат мекунад барое ки ба даст биёрад а вақте ки оварди дар як чи мисол чӣ мегӯянд вложит карди баъд уже пул дата кор мекунад бале пул барои шумо кор мекунад ҳозираш да ки ҳозир мо 50 ба 50 май қак да пул кор мекунем қак пул да саволи дигар ба наздикӣ чӣ коре кардед ки аз ҳамон коратон шумо фахр мекунед ки ҳамин корро ман кардам ба наздикӣ чӣ кор кардам ба наздикӣ чӣ кор кардед ки аз он фахр мекунед фахр аз он мекунам ки падарам то ҳозира мегуфт ки чӣ бигӯм ман вақтша мегуфтам ки ҳоли вақт соаташ мебиём мисол мо ҳамсоя бия чӣ мешавад эта ҳичи намеши корочи ҳамин вақт соаташ омад ки ман гуфти гапо чихе хона мара гуфти гапо стройкаша сар кардам бо заҳмати худам гуфти чо ки тӯй кардем маърака кардем бо меҳнати худатон ҳамаша хидм кардам баъд падарам занг зад гуфт анака ман туда бовар кардам бале саволи дигар фарз кардем ки ҳамин рӯз охирон рӯзи шумо аст дар ҳаёт шаб ба худатон кадом саволҳоро медиҳед шумо чӣ гуна савол медиҳед ба худатон дар охирин рӯзи ҳаёт саволи охирон чие охирон саволе дахид мо метиҳем ки
мумкин дар дунё да хубӣ кам карда бошем. Барои ҳамин қаш афсӯс ва талаб мекунем ки худованд агар ки ӯ дунё рафтем бубахшавад. яъне мегӯяд савол мекунед ки ман чӣ қадар хубӣ кардам то имрӯз. беҳтарин. дар симои худ шумо чӣ гуна шахсро мебинед ҳоло? масалан вақте худатонро дар оина мебинед, дар симои худатон, дар нигоҳи худатон чӣ гуна шахс намудор мешавед шумо? Чӣ гуна шахс? Шахсе ки ай дунёда ӯ дунёш қариб шудааст. барои чӣ? Ха барое ки дар оина уже нигоҳ мекунед серавно чӣ хел қалби одамизод пир намешуда. Хёл мекунед ки дина. Мисол мактаб буд карди, донишгоҳ дохил шуди, нигоҳ мекунӣ уже калон шуди. дар чеҳра фарқият дар аст. чеҳра уже маршина пайдо мешавад. Дигар нигоҳ мекунӣ шакли одам. Вроде ба худат ҳис намекунӣ ки ӯ хали шуда, не ки организми одам Яке шуда истифода шудааст. Бихоҳӣ нахоҳӣ мешавад. саволи дигар. Шумо маслиҳати дигаронро истифода мебаред? Маслиҳати дигаронро акма чанд тараф нигоҳ мекунам. Агар ки ҳамон маслиҳат борои мисол ҳамон кори ма ба ҳамон маслиҳати ҳамон будшаванда бошад, чӣ маъне истифода мебарем. Агар ки набошад, агар ки ма мнение худам гуфти рӯзо, агар айваи да бо созтар боша, мнение худам. Конечно, маслиҳати як кас аз як тараф аз назари вай аввал мебинем бо назари худам. Агар ки айвай бо созтар боша, айна маслиҳати мада, конечно, маслиҳати дигар. саволи охирин. дар марги чӣ гуна аз марги чӣ гуна шахсон шумо хурсанд мешавед? Аз марги ягон шахс. аз марги ягон шахс. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ва бинандагони азиз, ана ин буд бахши аввали барномаи чеҳраи ошно ва фикр мекунам ки албатта ба саволҳо посух доданд ва шумо шунидед ва фикр мекунам ки дуруст посух доданд. андешаи суҳробро, масирсураро мо шунидем ва шумо ҳам шунидед. ва акнун мо бахшҳои ҷолиб дорем ба монанди шакар ва занҷабил, саволҳои мантиқи наошрик ва биёед ҳоло бахши шакар ва занҷабилро пешниҳод мекунем. Шакар ва занҷабил чӣ хел айб буд. рафтем. ва бахши шакар ва занҷабил, дӯстони азиз, чунин аст. мо 5 калимаро интихоб кардем, калимаҳое ки талаффузашон душвор аст, яъне бо забонҳои русӣ ҳастанд калимаҳо. ман калимаро такрор мекунам барои шумо. як бор мегӯям, шумо ҳам калимаро бояд такрор кунед. ва калимаҳои дароз ҳастанд, яъне ҳаҷман камтар дарозтар ҳастанд калимаҳо. иборат аст шояд 20 ҳарф, 15 ҳарф бошанд. ман такрор мекунам, баъдан шумо такрор мекунед ва мо мебинем ки шумо метавонед ё не. хуб, шакар ва занҷабил ҳамин аст. таваҷҷӯҳ ба калимаи нахустин хуб диққат бидиҳед, баъдан шумо такрор бикунед. бургомистерство. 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 як бори дигар. Бургомистерство. саломат бошед. калимаи дигар. калимаи дигар. констратегия. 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 калимаи дигар. ротмистерство. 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 мистерство. калимаи дигар. Хеле хонда наметони калимата. Хелеш хонда. калимаи дигар. монстрский. Монстерский. монстрский. Монстерский. калимаи охирон, панҷум калима. ана ин калима душвор аст. ин калима душвор аст ва фикр мекунам ки шояд шумо натавонед такрор карда. взбзнути. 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 Взбзнути.
оля мегунаст вз бзнутый нути. вз бзнутый бале. Салом шуд. Акнун ҳам калимаҳое ки такрор кардан шумо метавонед аз нав бигӯед. айгиҷо ман баробари ту гуфтагим Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Ва анамин буд бахши навбатии мо шакар ва занҷабил ва то ҷое тавонистанд албатта калимаҳоро такрор кардан ва фикр мекунем ки аз удаш баромадан. Ташаккур барои шумо. Мегузарем ба бахши дигар. ва тамошобинони азиз, бахши навбатии мо ном дорад наушник. мо наушника дар гӯшҳои шумо мемонем, мусиқиро баланд мекунем ва шумо танҳо ба ман диққат медиҳед. Ман савола барои шумо пешниҳод мекунам. Шумо фаҳмидед, нафаҳмидед, ҳа ё не посух мегӯед. Лекин мусиқи баланд аст, бо наушник аст. Ман савол ҳамигуна барои шумо мегӯям, шумо ба ман диққат медиҳед. Агар фаҳмидед, намедонам фаҳмидед ё нафаҳмидед, ҳатман бояд шумо посух бидиҳед, ҳа ё не. фаҳмо? марамат. ва инак бахши навбатии мо наушник аст, чӣ гуна ки шумо медонед, ва мо мусиқиро пахш мекунем аз ин ҷо. Шарти бозиро медонанд мастер сура. Мусиқиро сар медиҳем, савола пешниҳод мекунем. Шумо мода ҳастед? Рафтем. Савол. Рост аст ки ду зан доред? чӣ не Не. Саволи дигар. Дар кӯдакӣ шуморо саг газида буд? чун не Не. Саволи дигар. Чӣ қабугӯи ҳаму қабепарвои? ҳо Саволи дигар. Доим касал мешавед? чӣ мега як бор дига такрор кун Доим касал мешавед? инро хали тамом намефа не Саволи дигар. Рост аст ки шумо аз худатон безоред? не Не. Бефарҳангед? не Саволи дигар. Бачаи зурине ки я айб дорӣ, роста? ҳо Саволи дигар. Саволи навбатӣ ҷолиб аст. Савол хандаовар аст. Дар баданатон ягон сурух доред? не ҳама чиш не Хуб, саволи дигар. Рост аст ки аз зан аллергия доред? чун Ҳа ё не? ҳо Хуб. Рост аст ки аз намефаҳмай чӣ гуфтест ман ҳо не гуфта рост аст ки зан аз мард бо ақл фарқ дорад? не Рост нест. Саломат бошед. Ташаккур. Навшикора гиред. Акнун мо саволҳое ки барои шумо додем, шумо посух додед. Мо як бор мехонем ва ҷавобҳое ки худатон гуфтед мо баротон мегӯем ва бибинед ки дуруст ҷавоб додед ё не. Гуфтем ки шумо ду зан доред, гуфтед ҳа. ҳа нагуфтам ман не гуфтам Негуфтед? Не. Хуб, гуфтем ки дар кӯдакӣ шуморо саг газида буд. Шумо ҳа гуфтед? негуфтем Негуфтед? як галаша негуфтам Рост аст ба? Саг нагазида буд шуморо? Э, Саволи дигар буд ки бепарвоед, ҳа гуфтед? парвои ҳеҷ кер надорам Бепарвоед. Саволи дигар буд доим касал мешавед, негуфтед? Касал намешавед шумо умуман? Не. Саволи дигар, аз худатон безоред, шумо ҳо гуфтед? Дуруст аст? хо барои чӣ безоред аз худатон? хай ки худаш намаъқул аст одам бояд дигар каса маъқул бошад Саволи дигар буд ки бефарҳангед, гуфтед ҳо? негуфтам Не, ҳо гуфтед? ҳо гуфтам ҳо гуфтед. хай якам туғри аганам чизе шидам ҳамун ягане Саволи дигар, гуфтем ки бачаи зури не ки я айб дорӣ, рост аст? Гуфтед не. Айб надоред? не Баъд гуфтем ки дар баданатон ягон сурухӣ ҳаст, гуфтед ҳа. дар бадани ки сурохӣ нест агар ки намёз яга
саволои маро нотуғри хондагӣ боша коли комментария бинависем барое ки ман бисёрша не гуфтагим дусе бор ҳа гуфтагим ҳамаша ҳа гуфтаиста. саволи навбатӣ пешниҳод шуд, гуфтем аз зан аллергия доред? Гуфтед ҳа. Мардак борӣ? Гуфтед ҳа. дуруст аст? аллергия доред аз зан? ҳоли звезда шаба мефаҳмӣ. саволи дигар барои шумо мо пешниҳод кардем, гуфтем ки рост аст ки зан аз мард бо ақл фарқ дорад? Гуфтед не. яъне воқеан ақли зан у мард баробар аст? як аст? ақли зан ай мардак да хелиш гароним ва ақл ай то метиата талхат некафа. дар як рестораншини $1000 мепара хабар намешавад. бенес бе ресторан ам лубой ҷо чӣ ба занако ҳамашон бепулан. Бефаҳмам. лубой чӣ мере лубой заидани хай занак хай духтара ира якум сола айму давои ба ақлам. саломат бошед. раҳмат, ташаккур. ва ин буд бахши наушник. тамошобинони азиз ва фикр мекунам ҷолиб буд. пешниҳодҳои худро метавонед дар комментариҳо навишта кунед ва меҳмони барномаи мо ҳастанд Суҳроб бо тахаллуси мастер сура ва репсарои муваффақ. биёед пеш аз он ки ба бахши дигар мегзарем, шумо як реп замзама кунед. репич реп чӣ реп фарқ надорад, мавзӯш озод, ошиқия ягон ши. мавзӯш озод. телефонро мешава нигоҳ кунем, фақат тем қатӣ, хеле ҳам равиши реп қатӣ. ҳозир 1 минут бе телефон мехонем шакарочи наёфтему чора ба қарибӣ бояд як клип роя ҳама гӯш кардаги треки чӣ мешавад? орзуҳоям ҳозир 4 хача гуфта будам дамиҷа бо намуди реп бо тарзи реп. аҷаб замоне шидай одам қадри хас надорад дили ма сиёҳ шидай меҳ ба ягон кас надорад бидак замоне ки мазиқ мешидум дӯстум рава ҳозир парвон надорум агар дунё чаппа шава мара ай хеле санги ғаму дарди зиндагӣ кард қалби мара ай оҳан ҳамон ишқи кӯдакӣ кард да ҳама бовар доштум зиндагӣ баром азиз буд барои чил қаландар мегуфтан як тамавиз буд ман мехоҳам барбигарда вақти хушу вақту рӯзум модарум зинда шава бина қомати арӯсум ман баландгирия кунам пайдо шава ашки чашмум манам мехоҳам ки ай ман дур шава эҳсосу рашкам май кӯдаки то ҳол хеле азобора дидам уш високи мера. Короче инам хеле и бояд броя ба қарибӣ клипш меброя акиҷада гуфти гафо муҳит камтар одам бисёра яд дод назанем ҳама будава. Салом бошед. Хуб, акнун беҳтарин оне ки масалан чизе ки сар оидааст ва беҳтарин эҳсосоте ки воқеан ҳам аст дар худи реп ҳаст, шумо метавонед тамошо кунед дӯстои наздика. Саломат бошед. ба бахши дигар мегзарем. ва тамошобинони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали Tojikon Group ва фикр мекунам ки албатта барномаи мо ҷолиб гузашта истодааст ва меҳмони мо ҳастанд Суҳроб. хуш омадед бори дигар. бисёр шудем ки албатта даъвати моро пазируфтед. албатта бахши навбатии мо ном дорад саволҳои мантиқӣ ва мо саволҳои мантиқӣ барои шумо пешниҳод мекунем. шумо фикр мекунед, ҷавобҳояша ба мо ва ба нафароне ки шуморо тамошо намуда истоданд мегӯед. хуб, ва фикр мекунам ки албатта ҷавобҳои дуруста барои мо мегардонед. омода ҳастед шумо? омода ҳастед? омода бошед. таваҷҷӯҳ ба саволи мантиқӣ. дар замонҳои қадим амборро одамон аз хонаҳои худ дуртар месохтанд. сабабаш дар чӣ буд? амбор аст ку масалан ҳар чиз захира мекунанд. чӣ кор мекарданд? масалан аз хона дур месохтанд. аз хонаҳо дур месохтанд. акира барои мекарданд ки мисол ҷои зиндагӣ мекунӣ яко ба фикри шахсӣ ки ҷое ки зиндагӣ мекунӣ ӯ амбор мисол ҳамин чи продукт чӣ мемонанд охи ҳамун чиёш то чӣ мегӯянд запхи ҳамо бӯи ҳамун анакун ҷавобатон нодуруст аст. ҷавоби дуруст медонед кадом аст? ҷавоби дуруст вақте ки агар хона оташ мегирифт, оташ ба амбор начаспад, гуфта амборро дур месохтанд.
انبور که سوالی فکر شخصی تایه سوالی منطقی یا فکر شخصی من تکنیشی نیست یا تکنیشی تایه گوتی روستا سوال دیگر خیلی مالشک سوال آسان 5 روز هفته رو نمبر نماید که در داخلش رقم وجود نداشته باشد مثلا دوشنبه سه‌شنبه چهارشنبه پنجشنبه نباشد همین شما با طرز دیگر بگویید یک طرز پیشنهاد دیگر هم دارد خیلی هستم کدام پیشنهاد است چگونه پیشنهاد است مثلا دوشنبه سه‌شنبه نیست یا که یکم دوم سوم نیست و دیگر خیلی تلفظ میکنن همین روزهای هفته را چه خیلی تلفظ میکنن تو حضرم است امروز فردا دیرو الان چه خیلی هستن اینا با قبل با ترتیب بگید پریدکه خطی بگید پره امروز پاگو یک تاشم هم میگم پری روز دینا پره روز پیش پره روز نه پری روز پره روز بو چی میشه این جبی قضی پره روز چی میشه بو دیروز همین روز همین روز دومش پاگوی دیگه فردا نه فردا این پاگو هست پاگو هست با چی ده پس فردا ای بخدا پس فردا چیه بو پس لیابید پس لیابید سلام باشه خب همین است که مثلا اگر شما اهمیت داده باشید مثلا در خونه این پدر و باباها و بیبیها و ماماهای ما همین استفاده میکنن مثلا پری روز دیروز پس فردا ما پس لیابید میگم بله الان این سوم سوال بوده یکی دوم بود سوم سوال منطقی برای شما پیشنهاد میشود توجه بکنید بین 32 جنگاور سخت فقط یک سراینده ملایم چی است بین 32 جنگاور سخت یک سراینده ملایم میانی 32 جنگاور یک سراینده ملایم چی است دندان زبان مالادیس همین از جایی درست سوال چهارم سوال منطقی چهارم پیشنهاد میشود توجه میکنیم با سوال خوردکک است رنگ خاکسترنگ دارد و با فیل مانند است چی است خوردکک است رنگ خاکسترنگ خورده است رنگ خاکسترنگ دارد با فیل مانند است چیه خوردکک است خورده است مایده است رنگش خاکسترنگ است با فیل مانندی دارد چیه با فیل مانندی داشته نیفته جوابش مانو چیری بچه شوالی خوردکک است خورده است رنگ خاکسترنگ نام قشنگ داره فیل خب جوابش میدونی چی است جوابش همین فیلچه است فیلچه این مرا پریو فیلی کرده خور با فیل مانند است و خودش فیل ای بود آخه با فیل مانند است فیلچه سوال منطقی است شما سوال منطقی بچه فیل منطق شما فکر بکنید آخران سوالی که برای شما پیشنهاد می شود توجه به سوال آدم کدام وقت در خانه بکله می شود و لیکن نمی میرد یعنی در خانه است آدم در خانه است اما سر ندارد لیکن زنده است در کدام حالت میگونه است که در وقت خواب نه در وقت خوب سر دارد که سرش معلوم نیست بی سر است اما آدم است سر ندارد لیکن زنده است همون آدم در کدام حالت میگونه است سر نداره زنده یا خیلی چی میشه این فانتاستیکه کینو بگو کینو فانتاستیک در خونه خیلی در خانه است آدم در کدام حالت در داخل خانه سر ندارد اما زنده است یعنی آدم زنده است لیکن سر ندارد در کدام وقت در کدام حالت در خونه سرش نمیتواد میتواد مثلا شما در داخل خانه سرتون میتواد در خونه سر نداره میگه نه که زنده است تو بله سوال منطقی فکر بکنید که کدام حالت است در یک حالت همیگونه میشود در یک حالت میشود همین در کدام حالت میشود ندونستید در حالتی که وقتی که شخص در داخل خانه است از تیریزه نگاه میکنه سرش در بیرون است
баданаш дар дарун ва сараш маълум нест. Ин ҷавобаш ҳамин аст. Саволи мантиқӣ. Саломат бошем. Ташаккур ва фикр мекунам ки албатта саволҳои мантиқие ки барои шумо пешниҳод кардем то қадри имкон тавонистанд ҷавоб бидиҳанд. Мастер сура. Бале, ташаккур суро беҳтарин ва суҳбати имрӯзаи мо ба шумо писанд омад? Ҷолиб буд? созе ба назар ба дигар барномае ки файру мекунам мери хат комментария мехонам соз беҳтар. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Дар охир боз барои мухлисонатон як репи кӯтоҳ пешниҳод кунед, чанд мисраи дигар ва ҷамъбаст мекунем барномаро. чанд мисраи дигар репи кӯтоҳ суруди чӣ бе ака бадии уже гуфти гапоамиш суруди раслабни чӣ мешавад май бирез ғамамро дур кунад ӯ аз ман хастаи ин дунёям зуд бихез ки ман фаромӯш кунам вайро намехоҳам бинам фардоям. Короче, саломат бошед. Беҳтарин як харсак. Саломат бошед. Тамошобинони азиз, ҳамин буд барномаи навбатии Чеҳраи ошно. Меҳмони мо буданд Суҳроб бо тахаллуси мастер сура ва миёни ҷавонон муваффақ. Албатта репҳои нафара шумо тамошо мекунед, гӯш мекунед ҳамарӯза ва фикр мекунам ки албатта ҳар нафаре ки ошиқ аст боз камтар хубтар ошиқ мешавад ва тез вохӯрӣ анҷом медиҳад бо дӯстдоштааш. Хуб, инҷо барномаи мо ба анҷом расид бо меҳмонони ҷолибтарин, бо меҳмонони воқеан ҳам арзанда. Дар барномаи дигар бо шумо вомехӯрем. Хайр дӯстони азиз.